Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар карда ай мо билет мегиред. Ай ҳаматон миннатдорум, ҳаматон дар ҳурмат, раҳмат боше ҳаматон. Дар аэропорти Жуковский қарор дорем. Мақсади видеои мо ҳамеае ки як рӯз пас видео партоем барои нафарҳое ки ай мо билет гирифтаган дилшон дур наравану бигӯянд ки ҳастанд дар аэропортҳо ва иншаллоҳ аввалуш худованд ҳар рӯз ҳаракат кардастем ки дар аэропорт бошем. Мисол чем ай пештарада чем ай дигар моҳода мегӯем ки чанд қай ки видео партофтастем, чанд қай ки билет фурӯхтастем, ҳамон қабо бовар карда бигӯем зиёд билет гирифтастем, дигараш да савед додаастай. Некем аввалаш шукронаи Аллоҳ ки дар байни иқа халқ мисол обрӯ додагай ва мисол шукри Аллоҳ ки мисол бовар мекунен, билет мегирен. Фикр мекунем ки беҳтарин 100% ҳаматон миннатдорум. Ва чӣ гуфтанем, видеои ояндада хостем ки дар аэропорти Пулково, яъне ки Санкт-Петербург видео кунем. Мисол метавонистем ҳаминҷадам гап занем дар бораш, лекин хостем ки барем дар аэропорт худаш сиёмка кунем, штоби ки ай вазъияти проверка шуморо хабардор кунем ва баъдан ай авиакассаҳош нархи наворо мепурсем. Иншаллоҳ хабардор мекунем. Ҳастанд нафарҳое ки ай Санкт-Петербург тамошо мекунанд. Як чиз дига ки ҳамин хоҳар қатъин аз сеюм видео шид мекунам, баъзеҳо гапҳои қабеҳ менависа. Мисол пастаратса мекунем чеҳраи гуфтем гапҳо хандон қатъи видео кунем. Мисол висёли бошем, хирсанд бошем, штоби ки ози сериозни гап занам, баъзеҳо фикр мекунанд ки одам катагӣ дора. Некем баъзеҳо комментариҳое менависанд ки дили одама сиёҳ мекунад. Гуфти падарам ки дилавин чӣ коре мекунӣ намекунӣ, дили одама сиёҳ накунад. Як бигӯем 10 рӯз пеш ҳамин аэропорт Жуковский да хай бисёриётон фаҳмида буданд ки чӣ хеле сол задеш кашида буд, чӣ хел одам буд, одамо дар инҷа хоб буданд. Мора занг мезанем, мара занг мезадан, ҳақорат мекардан. Акаҷон мегуфтам сабр кунед, иншаллоҳ ки парвоз мекунад. Лекин дили амро сиёҳ намекардам. Ҳамин гапи хуб ман фикр мекунам хайрумол кардагие, нарх навои билет ҳамега тамом. Ва барои билет, барои савол, барои чие бошад дар комментария иншаллоҳ номером ҳастай. Телефон мекунед, агар бардошта натунистем дар WhatsApp менависед, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Ва худат ягон суҳбат мегӣ, иншаллоҳ видеои ояндара зинда бошем, дар Пулково мебурем. Ассалому алейкум ба ҳама. Раҳмат ки дастгирӣ мекунед ака Абдуллора. Ягон чиз барои одамое ки ҳар гапот мегӯянд. Ман обижаться намекунам. Шигри худо. Мне все нравится. И агар яхел одамое ки менависанд плохо обо мне, ман обращать внимание намекунам, барое ки ҳар одам ҳар хела, яхел комментариҳои соза, яхел комментариҳои ки бадай, ман обращать внимание намекунам, близко к сердцу не принимаю. Дар амони худо бошед.